Ассалому алайкум донишҷӯёни азиз. Имрӯза мавзӯи мо ба системаи бемориҳои системаи қалбирагӣ, нуқсонҳои модарзодии дил бахшида шудааст. Мақсадҳои дарс ба се равия тақсим мешавад: таълимӣ, тарбиявӣ ва инкишофдиҳӣ. Таълимӣ ин аз худ кардани хусусиятҳои анатомофизиологии дил, аз худ кардани гардиши хуни ҷанин, омӯхтани гардиши хуни ҷанин, аз худ кардани нуқсонҳои модарзодии дил. Тарбия бошад ба эҳтиёт муносибат кардан бо организми худ, нигоҳ доштани саломатии худ ва ҷомеа равона карда шудааст. Инкишофдиҳӣ ҷаҳонбинӣ ва тафаккури мантиқӣ. мо аз рӯи нақша мавзӯи навро мегузорем ки ин мафҳумҳои нуқсонҳои модарзодии дил, сабаби пайдоиши беморӣ, тақсимоти нуқсонҳои модарзодии дил, клиника ва табобати онро дар бар мегирад. пеш аз он ки дар бораи нуқсонҳои модарзодии дил гуфта гузорим, мехостам аз курсҳои анатомия ва физиология дар бораи системаи дил ва рагҳои хунгард ёдрас шуда бошем. чӣ хеле ки шумо медонед, системаи гардиши хун ва дил аз дил ва рагҳои хунгард иборат мебошад. дил узви мушакӣ буда дар ковокии қафаси сина ҷойгир шудааст. Дар одамони калонсол 240-300 грамм мебошад, дар кӯдакони навзод бошад 24 грамм мебошад. дар кӯдакон дил дар қафаси сина ба тариқи уфуқӣ ҷойгир шудааст. дили кӯдакон дар як дақиқа дар навзодон 140-160 маротиба кашиш мехӯрад, дар ширмакон 120-130 маротиба, дар 5 сола 100 маротиба, дар 12 сола 80 маротиба ва дар 15 сола 70-75 маротиба мебошад. агар дилро ба таври ин хел тасвир кунем, чӣ хеле ки шумо медонед, дил аз 4 ҳуҷра иборат мебошад: даҳлези рост, даҳлези чап, медачаи рост, медачаи чап. дар байни даҳлези росту медачаи рост дарҳоти се табақа ҷойгир шудааст. дар байни даҳлези чап ва медачаи чап дарҳоти 2 табақа ҷойгир шудааст. ва акнун дар бораи гардиши хун. чӣ хеле ки мо медонем, дар мо 2 гардиши хун ҳаст: гардиши калон ва гардиши хурди хун. гардиши калони хун аз медачаи чап бо аорта оғоз ёфта, ба артерияҳо тақсим шуда, ба тамоми организм моддаҳои зарурӣ ба монанди сафедаҳо, чарбҳо, карбогидратҳо, витаминҳо, оксигенро бурда, дар он ҷо мубодилаи моддаҳо ба амал омада, маҳсули мубодилаи модда бо воситаи венаҳо, бо воситаи венаи ковокии болоӣ ва венаи ковокии поёнӣ, венаи ковокии поёнӣ аз қисми поёни бадан, венаи ковокии болоӣ аз қисми болои бадан хуни венозиро ба даҳлези рост меорад. ин гардиши калони хун мебошад ки вазифааш таъмин кардани организм бо моддаҳои ғизоӣ ва оксиген мебошад. гардиши хурди хун, чӣ хеле ки шумо медонед, аз медачаи рост оғоз мешавад, бо танаи шушӣ ба шушҳо рафта, бо шуш ки мо нафас мекашем, дар он ҷо мубодилаи газ, яъне ихроҷи гази карбону ва хун гузаштани оксиген дида шуда, хуни венозӣ ба варидӣ мубаддал гашта, аз он ҷо бо воситаи 4 вена ба даҳлези чап, аз ҳар шуш дутоӣ ба даҳлези чап омада мерасад. ин гардиши хурди хун мебошад ки дар он фақат мубодилаи газҳо ба амал меояд. аз охири моҳи дуюми давраи инкишофи дохили батнӣ хунгардиши ҳамроҳакӣ ки то таваллуди тифл давом меёбад сар мешавад. чӣ хеле ки мо медонем, ҷанин аз бо воситаи ҳамроҳак бо хун таъмин карда мешавад. бо воситаи танобаки нофӣ ки дар таркиби он артерия ва варидҳои нофӣ аст, ба нофи кӯдак дохил шуда, аз он шоха дода мешавад. аввалин ба узве ки шоха дода мешавад, ин ҷигар мебошад.
ягона узве ки хуни тозаи пура тоза мегирад ин ҷигар мебошад. Нобарами вақте ки кӯдакони навзод таваллуд мешаванд, ҷигари онҳо нисбатан калонтар аст. баъд чохҳои дигар дода мешавад ин маҷрӯи Аранси. маҷрӯи Аранси мебошад ки он ба венаи ковокии поёнӣ шоха медиҳад. венаи ковокии поёнӣ чӣ хеле ки мо медонем ва daҳлези рости дил хунро меорад. аз daҳлези рости дил ба инҷо боз венаи ковокии поёнӣ хун оварда мешавад. дар инҷо аллакай ки дидем хун чӣ мешавад? Омехта мешавад. хун аз daҳлези рост ба ду самт равона шуда метавонад. миқдори зиёди он бо воситаи daҳлези рост ба daҳлези чап мегузарад. ин сӯрохии овалӣ ёки форамен овале мебошад. хун аз daҳлези рост бо сӯрохии овалӣ ба daҳлези чап гузашта, аз daҳлези чап ба меъдачаи чап мегузарад. ба тамоми организм ғизо ва оксиген таъмин карда шуда, баъд бо воситаи венаи нофӣ ба ҳамроҳак ва танобаки нофӣ бароварда мешавад. қисман хун аз daҳлези рост ба меъдачаи рост гузашта, хун барои таъмини шуш равона мешавад. дар он ҷо шуш бо оксиген ва ғизо таъмин карда шуда, аз он хун бо воситаи венаи шушӣ ба daҳлези чап бармегардад. ғайр аз ин, аз танаи шушӣ як маҷро ҳаст ки ба қисми поёнравандаи аорта равон мешавад. ин ба талф пратоб ёки маҷрои кушодаи шараёнӣ мебошад. ин гардиши ҷанин мебошад. нуқсонҳои модарзодии дил ин инкишофи морфологии ғайримуқаррарии дил ва рагҳои асосӣ буда, дар ҳафтаи 28-уми ҳомилагӣ дар натиҷаи носозии раванди тавлид ва ташаккули ҷанин пайдо мешавад. сабаби пайдоиши бемории нуқсонҳои модарзодии дил. дар 3 моҳи аввали ҳомиладорӣ агар зан бисёртар ба бемориҳои сироятӣ ба монанди сурхча, сурхакон, обакон, фалаҷи бачагона гирифтор шавад, агар ба бемориҳои нуқсонҳои модарзодии дил оварда мерасонад. инчунин сабаби нуқсонҳои модарзодии дил, нуқсони дили модар, маҳсулотҳои заҳрноки берунӣ ва дохили батнӣ, гиповитаминоз, ҳомилагӣ аз синни 35 сола боло, бемориҳои доираи таносулӣ таъсири манфӣ мерасонанд. аз рӯи клиника дар вақти клиника дидашавии кабудшавӣ ва сафед ба тақсимот карда мешавад. ғайр аз ин, нуқсонҳои модарзодии дил ба 3 гурӯҳ тақсим карда мешаванд. ин вобаста ба гардиши хун мебошад. якум, ин пуршавии гардиши хурди хун. дуюм, камшавии давраи хурди хун ва сеюм, камшавии давраи калони хунгардиш, ки дар ин ҷо боз он шаклҳои худро дорад ки мо ҳозир дар алоҳидагӣ онҳоро дида мебароем. ҳарчанд мо гуфтем ки якчанд намуди нуқсонҳои модарзодии дил мебошанд, лекин дар клиника дар онҳо аломатҳои умумӣ, хусусиятҳои умумӣ дида мешавад. ба монанди ҳангоми ифода ёфтани носозии гемодинамика, чунин кӯдакон аз инкишофи ҷисмонӣ қафо мемонанд. дар онҳо тез тангнафасӣ, рангпаридагӣ ёки кабудшавӣ, дигаргуншавии нохунҳои ангушт ба монанди нақорачӯб, дигаргуншавии қафиси сина ба монанди кӯзаи дил ба қайд гирифта мешавад. сарҳадҳои дил васеъ шуда шувоси систолӣ шунида мешавад. кӯдакон бисёртар майл ба беҳол мебошанд, серхоб мешаванд, дар қафаси сина дида мешавад, хоҳиши бозӣ кардан надоранд. дар ин расм мана шакли нохунҳои нақорачӯб оварда шуда аст. дар ин ҷо рентген нишон медиҳад ки дар қафиси сина дил ба шакли кӯза мебошад.
дар ин ҷо мегӯем акроцианоз, яъне кабудшавӣ дар атроф, дар нӯкҳои дастон, дар нӯкҳои пойҳо ва дар гирди лабҳо дида мешавад. Акнун ҳар як нуқсонҳоро дар алоҳидагӣ дида мебароем. Мо гуфтем ки якум гуфтем ки ин нуқсоне ки бо пуршавии давраи хурди хунгардиш. ба хотир меорем ки давраи хурди хунгардиш оғоз мешуд аз медачаи рост. Аз медачаи рост бо танаи шушӣ. Ва мо гуфтем ки дар ҷанин танаи шушӣ маҷро дорад, маҷрои кушодаи шараёнӣ, он ки ба талф праток, ки он ба қисми поёни аорта маҷро дорад. дар вақти таваллуд шудан, яъне ки кӯдак таваллуд мешавад, бояд ки ин элементҳое ки мо гуфтим ба монанди аранци праток, яъне маҷрӯи аранци, баталов праток, маҷрӯи баталов ва сӯрохи овалӣ бояд баъд аз таваллуд маҳкам шаванд. Лекин аз сабаби таъсиротҳои манфӣ, аз сабаби бемориҳои сироятӣ дар вақте ки носозӣ дида мешавад, ин нуқсонҳо дида мешаванд. ва вақте ки маҷрои кушодаи шараёнӣ дида мешавад, хун аз аорта ба танаи шушӣ мегузарад. бо ҳамин, яъне хуне ки дар давраи хурди хунгардиш дида мешавад, дар он зиёдшавӣ дида мешавад. нуқсон гуфтем бо пуршавии давраи хурди хунгардиш. тавре ки ман ҳозир гуфтам, маҷрои шараёнӣ ба талф кушода мебошад. ба талф кушода мебошад, ман ҳозир шумо ба кашида нишон додам. мана инҷа бо ҳамон ба таври нишон дода шудааст. инҷо аз аорта, инҷа дар шакли мӯътадил, инҷо нуқсон нест, инҷа мана вайшавии хун дида мешавад. нишонаҳои болинии аниқ одатан дар солҳои дуюм-сеюми ҳаёт падидор мешавад. барои бемории тангнафасӣ, мондашавии зиёд дард дар минтақаи дил хос аст. фишори максималӣ мувофиқи меъёр буда, фишори минималӣ аз меъёр паст аст. хусусан дар ҳолати рост истодан набз номураттаб мебошад. дар вақти ангушзанӣ сарҳадҳои дил васеъ мебошанд, асосан ба тарафи чап ба боло. дар ҳолати гипертензияи шушӣ шӯъбаҳои рости дил низ калон мешаванд. ҳангоми гӯшкунӣ дар байни қабурғаи дуюм аз тарафи чапи сарсина шувоси систолӣ шунида мешавад, ки ба аорта, рагҳои гардан ва минтақаи байни шонаӣ мегузарад. дигар нуқсон ин нуқсони тавораҳои байни пешдилҳо мебошад. яъне мо гуфтем ки дар ҷанин дар мобайни пешдилҳо сӯрохи овалӣ аст. анами сӯрохи овалӣ баъд аз таваллуд, яъне маҳкам намешавад. дар ин ҷо низ чӣ мешавад? омехташавии хун дида мешавад. яъне аз медаче, аз даҳлези рост ба аз dahlezi чап ба dahlezi рост хун гузашта, дар ин ҷо омехташавии хун дида шуда, боз дар гардиши хурди хун зиёдшавии хун дида мешавад. дигар боз ҳаминҷо вабдан ин нуқсонҳо дар байни медачаҳои дил, яъне дар ин ҷо низ нуқсон дида мешавад, ки ин ҳам ба он оварда мерасонад, ки дар гардиши хурди хун зиёдшавии хун дида мешавад. ин он гурӯҳе буданд, ки бо пуршавии даври хурди хунгардиш дида мешавад. мана дар ин ҷо сӯрохи овалӣ маҳкам шудааст ва омехташавии хуни венозӣ бо хуни артериявӣ дида шуда, дар гардиши хурди хун зиёд мешавад. ё гуфтем ки дигар нуқсон ин нуқсоне ки тавораҳо байни медачаҳо дида мешаванд. дар ин ҷо агар дар қисми мушакӣ дида шавад, клиника, яъне он қадар ҳолати вазнин намешавад, лекин дар қисми серпардагӣ дида шавад, дар вақти васеъ будани он ҳар ду медачаҳо бо сарборӣ калон кор мекунанд ва дар беморон мондашавӣ, тангнафасӣ, сулфаи даврӣ, кабудшавӣ, шакли қафаси сина бисёр вақт дигаргун мегардад. дар вақти ангушзанӣ бошад, сарҳадҳои дил васеъ мешаванд. ҳангоми гӯшкунӣ аз тарафи чапи сарсина шувои систолӣ шунида мешавад. яъне инҷа мобайни анамин медачаҳо нуқсон дида мешавад, яъне девор пурра маҳкам нашудааст. дигар нуқсон гуфтем ин камшавии хун дар давраи хурди хунгардиш. ин тангшавии инфиродии шараёни шуш мебошад. чӣ хеле ки мо медонем, шараёни шуш гуфтем аз медачаи рост мебарояд.
ва дар ҳамин ҷо тангшавӣ дида мешавад ки дар натиҷаи ин хун ба гардиши хурди хун кам меравад ва дар ин ҷо чӣ мешавад? ҷамъшавии хун дида мешавад. яъне ин тангшавии дар қути артерияи шуш ба ҳисоб меравад. ҳангоми ин нуқсон гузаштани хун аз медачаи рост ба шароёни шуш душвор гашта камшавии давраи хурди хунгардиш мушоҳида карда мешавад. шикоятҳо низ тезмондашавӣ, дард дар ноҳияи зил, тангнафасӣ, рангпаридагӣ, ҳангоми ангуштзанӣ васеъшавии сарҳадҳои зил аз тарафи рост муайян карда мешавад. дар ин ҷо ҳам шувоси систолии дағал шунида мешавад. мана инҷо нишон дода шудааст ки дар шароити мӯътадил ин дар вақти тангшавии дар ғорзи артерияи шуши. дигар намуди нуқсон ин бемории фало мебошад. он метавонад якчанд нуқсонро дар бар гирад. дар ин ҷо метавонад 3 нуқсон, 4 нуқсон ёки 5 нуқсон бошад. аз ҳама шакли панҷшуда ин кабуди нуқсонҳои дил ки бо кабудшавӣ ҷорӣ мешавад ки онҷо ки инро чоргонаи фало меноманд. нуқсон 4 ноҳанҷориро якҷоя дар бар мегирад. тангшавии шараёни шуш, нуқсони тавораи байни медачаҳо, ивазшавии мавқеи аорта ба тарафи рост, калоншавии ҳаҷми медачаи рост. инҷо дар рентген нишон дода шудааст тетрада фало. тағйирёбии ангуштон гуфтем ба сохти нақори чӯб тағйир ёфтааст. тағйирёбии қафаси сина. дар ин ҷо тағйирёбии шакли қафаси сина нишон дода шудааст. дигар намуди нуқсон ин бо камшавии хуни давраи калони хун гардиш мебошад. яъне мо гуфтем ки гардиши калони хун аз медачаи чап бо воситаи аорта сар мешавад ва дар қисми поёни анаминҷо тангшавии аорта дида мешавад. инро мегӯянд ки коарктатсия аорти, тангшавии аорта дида мешавад ки ин низ чӣ мебошад? нуқсон мебошад ки дар ин вақт камшавӣ, яъне инҷо ки давраи гардиши калон мебошад, дар ин ҷо камшавии хун дар гардиши калони хун дида мешавад аз сабаби ин нуқсон. ва аломатҳои асосии ин яъне гипертензия, болотар аз ҷои тангшудаи гипертензия мушоҳида карда мешавад, яъне баландшавии фишор ки ба рагҳои сар, чамбари китф, қисми болои бадан паҳн мешавад. беморон аз дарди сар, сарчарзанӣ, шувоз дар гӯшҳо, тангнафасӣ, мондашавӣ шикоят мекунанд. дард дар шикам ва мушакҳои мӯеча ба қайд гирифта мешавад. яке аз аломатҳои асосии ин дар он мебошад ки дар вақте ки шумо фишорро чен мекунед, яъне дар қисми болои бадан фишори артериявӣ то 250-300 буда, дар қисми поёнии бадан бошад, он метавонад то 0 расад. зеро ки мо гуфтем ки дар гардиши калони хун камшавии хун дида мешавад. ин аорта, дар ин ҷо тангшавии аорта нишон дода шудааст. ва дар вақти ангуштзанӣ дар ин вақт ҳам васеъшавии сарҳадҳои зил ба тарафи чап маълум мешавад. ва ҳангоми гӯшкунӣ такони садои дуюм дар аорта баъзе шувоси номахсуси систолӣ дар пояи зил ёки фосилаи байни шонавӣ шунида мешавад. инҷа рентгени коартатсия аорта нишон дода шудааст. мана аорта дар қисми поён, дар қисми синагӣ танги дорад. ташхиси ин нуқсонҳо, яъне ташхиси ин нуқсонҳо чӣ хеле ки шумо медонед аз рӯи клиника, аз рӯи маълумотҳои собиқа, аз рӯи падидаҳои болинӣ ва маълумотҳои иловагии усулҳои тадқиқотӣ ба монанди электрокардиография, фонокардиография, рентгенограммаи узвҳои қафаси сина, ангиография, санзании дил, тадқиқоти ултрасадоӣ асоснок карда мешавад. ва усули асосии табобати нуқсонҳои модарзодии дил ин ҷарроҳӣ мебошад. муҳлати аз ҳама мусоид барои муолиҷаи ҷарроҳия аз синни 3 сола то 12 солагӣ ба ҳисоб меравад.
با معالجه غیر جراحی بیماری رساندن یاری تعجیلی هنگام به میان آمدن نارسایی شدید دل و خروج‌های نارسایی اکسیژن تبابت آرزوهای دیگر و تبابت نگاه داشته شده را در بر میگیرد. در اینجا رسم‌های آورده شده است که در آنها یعنی جراحی کرده شده استادند. و باز یک چیز رو تاکید کردن هستم که این بیماران یعنی یک حالتی مجبوری دارند، یعنی سری دو پا میگویند، آنها دست و پایشان رو خیلی نزدیک کرده میشنند تا که دردشان کم شود، یعنی حالتی مجبوری در این بیماری میباشد. یعنی این شنیدنی وهای زیل، صداهای زیل، این هم جراحی که گذرانیده شده استاده است. حاضر نوار داریم اوید با بیماری‌های نقصان‌های مادرزادی دل که اون در اونجا کودکان علاقه جراحی شده‌اند، اون رو با همراه تماشا میکنیم. باز یک دخترچه 5 ساله نرزیزاده سودابه از ناحیه عینی با تشخیص نقصان دل تتراده فالو پس از گذاشتن انستماس در شعبه جراحی دل با موفقیت جراحی شد. عملیات جراحی کشاد دل با خونگردشی صنعی سنه 22 ایول سال 2020 با مهنت دست جمعانه کارمندان مرکز بیماری‌های دل و جراحی دل و رگ‌های ولایت سوخت با موفقیت گذرانیده شد. طبق اطلاع طبیبان من بعد دل کودک سالم است. 4 نقصان مرکب دل پورا برطرف گشته است. یادرس میکنیم که برای پرداخت نمودن ارزش خراجات جراحی دل نرزیزاده سودابه در مجموع 28450 سامانی مبلغ مصرف کردید. فوند خیریوی آرمان به کل مردم سخاوت پیشی دیار برای جمع نمودن مبلغ ضروری سپاسمند اظهار می نماید. تتراد فالو تشخیص دارد. 2 سال پیش سال 2018 به این بیمار مرحله اولی عملیات گذرانده شد، یعنی گذاشتن انستماس بین سیستمی و نهایت امروز مرحله دومی عملیات یعنی کارکسیی رادیکالی تتراد فالو در دوام 4-5 ساعت گذرانده شد. نگاه بینی همشیرگی یعنی باید که همشیرها اون وحایی که دکتران تعیینات کردن اون رو به جا آورند و سری وقت نگاه بینی خوب، رژه درستی روز به درجه کافی سیر و گشت کردن در هوای تازه، محافظت کردن ارگانیسم از بیماری سرایتی، آب و تاب دادن کودک، طبابت در آسایشگاه‌های سانیتری. خیلی که شما فهمیدید یک چند نمود نقصان‌های مادرزادی دل دیده می شوند و شما فهمیدید که این در دوره اولی حامله‌داری در وقتی تاثیر منفی یعنی گفتیم بیماری های سرایتی، هیپوویتامینوز ها، بیماری های تناسلی در نتیجه تاثیر همین ها در کودکان یعنی انسان های مادرزادی دل دیده می شوند. نوبر شما علاقه میدونید سبب‌های آن رو و در آینده میتوانید برای پیشگیری آن سعی و کوشش نمایید. موضوع امروزه ما که با بیماری‌های سیستم قلبی رگی نقصان‌های مادرزادی دل بخشیده شده بود به آخر رسید.